салом алейкум бародаро. Созен хубен, саломатиятон хубай, ҳама тенҷен, зинда бошен. Короче, темаи рӯзаи мо саволу ҷавоб. Саволу ҷавоб айрӯи инстаграми ма. Ҳаминҷада короче дар инстаграми ма ҳаминҷада медурои 99 нафар одам плюс. ҳаминҷада медурои қариб 200-300 нафар нависондагиай. 99 плюс маънеш ки 200-300 нафар нависондагиай. Короче, темаи рӯзара мегирем. Вай. ҳамин саволои одаморо ҷавоб медиҳем, ку бинем кушоем шон ку одамо чӣ мегӯянд. Бародаро мекушом шона саволотонро дар видео ҷавоб медиҳам. Ина якумаш Шоҳ Саидзода. Салом алейкум Шоҳ Саидзода. Имконият боша бародар бисёртар история кун. Гап нестай раҳмат братан, иншоалло ки бисёртар история мекунем дар инстаграм, дар ютуб. Дуюмаш лайк мондагӣ Фатҳиддин сеюмаш нависондагие ки салом алейкум ака. Ака ман студенти сеюмкурс. Шумо метавонед ихтон ака пигластия нироӣ кунед. Ҳамин кор агар бишавад любой хизмата тайёрам. Ака мешава визаи студентиқати гирем бирем нахонем. Ака ин бача савол додае ки мақсад ман пигластия нироӣ кунам. Агар ки биёяй любой хизмати маро мекунад. Братан, ягон хизмат дар кор нестай, ҳама 100% зинда бошӣ бачаёча. Мақсад ман пигластия нироӣ кардан наметавонам. Ҳарчи ҳисоб ранги твори бародаро бисёр одамо менависонанд. Як номи ман чандта пигластия нироӣ кардан намешавад. Не ки ту серьёзный бошӣ, алоқа дар бо биро иншоалло ки ягон фикр мекунем. Ягон одам пигластия нироӣ мекунем. Ака мешава визаи студентиқати гирем берем нахонем, дар Америка кор кунем. Бале, бале. Америка дар фарқ надорад. Чӣ хели визаи қати миёй, метавонӣ ки ту кор кунӣ. Инҷада ягон разрешение на работу хеле чизо дар кор нестай. Кор бисёр ай бародар. Маликов. Ҳеҷ савол надодай, классове кардай. ҷумаи гузашта муборак. Салом алейкум. Сози ака, саломатиёт хубай, кору бурӯ ака. Хостум гапа дар шумо гум, дил дар наиста. Ҳамин пранку, ҳамин видео барои шумо нест ака. Ӯ барои одамое ки ягон кор кардан наметавонанд, ай бекорӣ сарф мекунанд. Ин кор ака як шармандагиай. Шояд дар назарат натова ака, леки накунӣ хубтарай бахшиш. Короче, инаи бача инаи гапҳоро нависондай, суратҳои худаш нестай, номаш S90. Номаш Фирдавс будай. Короче, маро гуфта истай ки ин кор барои одамои бекорай, пренкерӣ. Ҳамин видеоҳо мақсад. Бародар Фирдавсҷон, ҳазор раҳмат барои насиҳатот. Ман фақат чӣ мегӯям туда мақсад ака ман намедонам дигаи бародар дар чӣ бигӯям. Давай скипш мекунем ҳайчи ҳисоб, барое ки ман соли 2010 видео мекунам. Агар ҳамун Мирали Шариф бизанед дар ютуб, Фирдавсҷон як 30 канал дорам. Ба телефони Nokia билайн съёмка кардагиам, бачаҳо махшиканак бале бо намудиш съёмка кардагиам. ҳар кас ҳар тема дар мисол ҳар ка темаи хича дорад. Як одам мехонад, як одам видео съёмка мекунад, як одам духтур мешавад, якш милисан мешавад. Аки бародар мара совет додай. раҳмат барои советот. Гап нест. Зинда бошӣ Фирдавсҷон. Дарамон дуо кун. Тема чӯта серьёзный рафтеста. Навад Салимов. Хайр, ки ман саволои ҳамада мехонам. Таваккалш ба Худо. Ман бача откритиям. Ягон чиза ягон кас рӯст намекунам. Якта ҷавоб медиҳем. Салимов хеле класс бондагиай. Мадиёр ҳамин класс бондагиай. Анушербон.
салом алайкум ака Эмиралӣ. Ака ягон имо ватсапай номерота додам, метавонӣ як қати чахчах кунед. Анушервонҷон гап нестай бачаро ча иншоалло ки номеромама менависам личканда. ТЖК Муҳаммад. Салом бра 03 юзернеймт айкулоби. Салом алайкум бачаро ча зинда бошӣ Муҳаммадҷон. Бале айкулобо. Ҳакимзода. Салом алайкум брат. Ва алайкум ассалом. Абуҷон 98. Салом ака Эмиралӣ. Визаи студентский қати чанд сола ҳай? Ай Тоҷикистон визаи студентский 1 солаи бародар. Абуҷон. Бахтовар. Салом сози ака Эмиралӣ. Бахтовар. Салом алайкум шибронаи Аллоҳ додарҷон. Мануче класс бондай. Боболиев Бобораҷа яъне класс бондай. Абдураҳмон 28. Абдураҳмон класс бондай. Короче, ин аҷа King of 94 номаш чия? Номаш хонен Воҳидов. Воҳидов иҷа суратҳои хуча нависонда. Акаҷон як ёрдам бикун. Як барем Америка илтимос. Як бачаи деҳотӣ мурдем аз шиштана. Як рафтем иншоалло кор мекунем, тарам хурсанд мекунем. Воҳидов, ма гапта нафаҳмидам. Акаҷон як ёрдам бикунӣ. баҷон дил ёрдам мекунем. Та алоқа бо биро мақсад чӣ хела тара ёрдам кунам? Та даже нагуфтае ки мара чӣ хели ёрдам кунам. То вақте ҳадисам расида на ягон хизмат боша, ягон мисолса ёрдам мекунем. Чӣ ман нея? Шервон Саломов. Салом алайкум. Салом алайкум. Иҷа короче класс бондагиа Исоқов. Фирузда нависондагиа комментария. Ака зинда бошиш смс дар таи видео. Ака зинда бошиш шӯхӣ ҳумай. Як мефаҳма, як не мумкин хафа шавад. Дилаш ранҷад. Ту бародар медонам ки мақсадат ихелӣ нестай ки хафашон кунӣ. Беҳтарин амали хубаи интизори видеои нав дар кор. Хайр баракат. Аллоҳ бародар ин роҳа интихоб накун. Бахшиш ки ина навистунта ман як бародаре ки ба ту бурд бориҳо ва зиндагӣ сарбаланд мехоҳад. Короче, нафаҳмидам гапи бародара ягон гап хонемиш. Короче, наи бародар нависонда китобча нависонда бо суратҳои мара лайк мекуна, пас тани тамошо мекуна. Нависонда ака зинда бошӣ шӯхӣ ҳумай. Як мефаҳма шӯхӣ ҳамихела як мефаҳма, як не мумкин хафа шавад. Дилаш ранҷад. Ту бародар медонам ки мақсадат ихелӣ нестай ки хафашон кунӣ. Беҳтарин амали хубаи интизори видеои нават дар кор. Хайр барака. Аллоҳ бародар ин роҳа интихоб накун. Мега ки ман интизори видеои наватам не ки ин роҳа интихоб накун. Ма агар ин роҳа интихоб накунам бародар баъд ту чира тамошо мекунӣ? Мега ки интизори видеои наватам не ки ин роҳа интихоб накун. Бо ин аҷа ман видео кардам бо нависондаи дар тааш офарин бародар. Аллоҳ нигаҳбонат беҳтарин бародар. Ахир Фирӯз да намедонам бародаро зинда бошен ба худо. Ман намедонам чӣ будум акаи темада гап нестай барои дастгирӣ. Ту як бор гапотису мерава, як рӯзи яд офису мерава, ман нафаҳмидам. Салом, ман Меҳроҷ дӯсти Фирдавс шинохтӣ? Салом алайкум Меҳроҷон. Бале шинохтам. Зинда бошӣ бародар. деҳтар менависам. Футбол медиа. Ака ҳамин видеоҳои тира ман класс мебонам. Ту соф класс видеои мара намебонӣ. Футбол медиа додарҷон мебонам иншоалло. Ин ҳамин айпага класс бонӣ видеои ту намегзарам. Рустамин 93. Салом алайкум Миралӣ. Салом алайкум. Саид Қурбонов. Салом алайкум браҷон. Ман
من ویزای توری کردستم توریستیش که نصیب باشه بگیرم شه وقتی که من برم امریکا یگان براتوی خودمون هست که ایرپورت بگیرم یگان جورا نشان بتیم همین سوالی من در جواب بده التماس کی مثال نشریات انگلیسی و قصاد نیستم سعید قربانوف من این بچه گفته سعی که اگر که من امریکا بیام برادرای هستن که من را ایرپورت بگیرن ایسوسا نشان بدن بله تا اومدنی شدی امریکا علاقه دا بگرو انشالله اینه چه خیلی که از اسمسو تا خوندم اینه دیدم بنویسم خیلی بیمیر نشه ما خودم میام طرف ریچارد میکنم بچه رو چای اکمی باید جورا بای غفور اکمی رای برای استودنتسکی ویزا گرفتن چه دکومنت‌ها لازم است برای استودنتسکی ویزا گرفتن هم ویدیو یکم دام گفتگیم باید اگر ارگانیزاسیون در شنبه باشه ارگانیزاسیون خاطر ارگانیزاسیون کنی همو دا میره مراجعه میکنی تا دا پریگلاستینی تیار میکنم پریگلاستینی در کورای برای پاسپورت و درآمدن بعد اسپانسر در کورای اگه $18,000 در شد باشه شد پدر و مادر ده ایلی مقصد وای میکنی امی پریگلاستین در کورای اسپانسر بعد встреча назначить میکنی بعد اگه جدا میخونی هم میدروی پاسپورت و تمام نام چیز لازم دیگه چی در کار نیست ایلی امریکا تا اگه کس باید پریگلاستینی رو کنه که تخلت спонсор табиёви дар Тоҷикистон баъдам встреча назначить мекунӣ медироӣ баъдам студентскиам қоғазоям сар Саидов салом алейкум ака яде савол ба нашуд рафтан яде чиза пурсидани дидам ҳамқа гап нависондай нашуди рафтан Амир Алиев ай хеле смайлик бонда Мирзоев Сивав салом алейкум брат так держать ҳама вақт қатитем дастгирӣ мекунем зинда бошем Мирзоев Сивав зинда боши бачача гап нест барои дастгириё худо нигаҳбонтон бошад ҳама вақт ман қатитам Assalomu alaykum akajon so'zi nag'zi akajon ay xudo dia dastgiri dar kor bud hami Instagram mara ya historia mekadi ya dastgiri mekadi akamu amija cover mekhone ya dastgiri mekadi hami Instagram ya historiash mekadi akajon bad mo ham xizmato daim aka Короче, ина 13 Music Official. Я реклама, ча бародар. Ами 13 Music.official. Ам бародар чанд хафе жумада кавасаҳои бунда ки ами Instagram ва реклама мекарди, баъд ман хизматотам мекардам. Мақсад мо ба рекламара нашидаем, не ки ина реклама. Як пауза мекунем, темаи Америка омадан, ана ин бародар да медироем, подписат мекунем Instagramش da studenta zinda boshi student na yak ta digash chef nametoina isunda zinda boshi bacha Abdutolib da aka khudut hozi New York da agar zahmat nabosha meguften ki chikor meknen shmo Abdutolib da zahmat nabosha meguften chikor meknen shmo aka ما بیشتر در همین یوتیوب در اینستاگرام خودم کاری خود ما نمیگم برادر رو نه که کاری ما تدا چی در کو ما لبوی کار کردگیم ما تاکسی زدگیم ما اوبر کار کردگیم ما ofis dar kor kadagim ma velik dar kor kadagim ma pizza delivery kor kadagim ma مکدونالدز در کار کردگیم خیلی من 10 سال همینجا دارم لبوی کار کردگیم برادر من در یگان کار زپدلا نیسته من شگونه خدا همین سمیگلان سلامتی مای نصرانیان خوبه همه تنجای مقصد دیگه چی کاری باشه به تنمان یگان میسوسه خوب مونا میریم کده هم نگیریم برای هم خواه شما برادر یگان کار در زندگی زپدلا ندانه پیش میریم انشالله محمد کلاس بونده قراخانوف کلاس بونده خیلی آدمو بسیار
ай вақт мебондам ман намедидем бахшиш бародаро ба худо ман инҷа чанд нафар одамои ҳисоби кору бор зиндагии хусус ман наметавонам дида мақсад ягон хафа нашен ин ҳами темаи ҳозирара саволу ҷавоб мебонем ин ҳама саволҳои шумо дар ҷавоб додестам чӣ қайд зуру мерасад. Муслим Давлатов смайли бонда Шоин 03 ака Эмиралӣ ина идея ку ай бездомниё пирс $1 ку ё метанад одамои соз баҳона мекуфтанд ки мо наличӣ надорем. Шоин 03 зинда боши додарҷон гап нест бачаёча раҳмат барои идеят иншоалло ки бахшид мекунем идеяите оли ман худам яде идеяи зур дорум пранк амнора кунам бо чанд одамои дига бародарои дига ай чанд мамлакатҳо ай Тоҷикистон аз ҷумла идеяҳои зур додагиям идеяҳои ҳаммата иншоалло мекунам. Муҳаммад Абубакр Теҷе салом акасозӣ Муҳаммадҷон салому алайкум. Ҳабибов 01 Ҳабибов чизе роӣ карда видео. Шарифов Диловар видеои манро падешка карда дастгирӣ карда. Насруллоев Идибек гап нест ака барои суханҳои беҳтаринат зинда бошӣ саломат бошӣ дар гирди мо бошӣ қатъи мо бошӣ бачаёча мо ҳами қастем. Мусаррам Запрещено яъни класс бонда Федия Сангин раҳмати калон нависонда дар як тема истории ман зинда бошӣ брат. Эмомов як ҷанаса салом алайкум акаи Нуралӣ ман Миралиам бачаёча ака пур кардани грин карта ай кадом мо сабаб мешавад илтимос ҷавоб медодем супоридани визаи ТЖК хубай ё ай Федератсияи Россия. Короче ду саволу дай бародар салом алайкум номам Миралӣ Нуралӣ не бачаёча неки андишягай мақсади гап бисёр одамо бар дар Америка ҳалил меган саволи якумта ҷавоб метам емо ака пур кардани грин карта ба фикри ман ки октябрда сар мешавад ман ҳамин чиза соф пур накардам неки чизи реал я грин карта вақти грин карта вақт соатиш меояд бародаро пур кунед дер намонед чизи ҳақиқат дорад мақсад онҷа тема ному фамилият ғалтид мебирӣ ягон шӯри мӯрӣ надора онҷа супоридани визаи ТЖК хубай ё Россия ай ҳардуш хубай ай Тоҷикистон ани хубай ай Россия ани хубай ҳамин насибда боша худованд хоста боша ки ту ҳамин Америка биёй миёй ҳамаш дасти худо не ки бачаҳо кӯшиш кунем рисковат кунем бидуроем посолства гап занем чахчах кунем иншоалло ки ай 100 нафар 95 нафарат мегирӣ ай 100% 95% мегирӣ. Умарзода 08 салом алайкум сози хубӣ ака Эмиралӣ ака якчанд савол доштам ман тоҷик ай Тоҷикистон гап задастам акаҷон ман ҳамун тарафҳо рафтаниям я алоқа мекардӣ қатъимон илтимос я вақт ҷудо мекардӣ я суҳбат мекардем я ширкатаи ҳаминҷа дар Канада мебурдай неки қимат гуфтестай ҳамунҷа равем чӣ меги худат ака агар телеграм дошта бошӣ ному шароӣ кун ака ба вай гап занем. Короче Канада рафтеста бошӣ Умарзод 08 Канада ҷои зурай беҳтаринай афғонҳо бисёранд кор бисёрай мақсад Америка қатъи Канада ҳардуш туғрӣ мегирад дар ҳамин Америка часми кор мекунӣ Канадани ҳамун қасума кор мекунӣ мақсади гап вақте ки документи Канадара кардӣ Америка барои тунам хеле бевизаи мехезӣ миёй тамоми дарвозаҳои дунё кушодагӣ мешавад барои ту. Канада Америка паспортш як валю дорад. Ҳакимов 6116 пранкои тенч ака видеоот бисёртар кун кайф мекунам видеода ака Ҳакимов 1616 зинда бошӣ гап нест додарҷон мекунам видеора спас бисёртар мекунам. Мерод Шарипов ассалому алайкум ака назди сози хубӣ саломатиҳо кору боро брат агар имконият мешид як
کمی علاقه کردم صحبت میشیدیم کمتر مسئله رفتن امریکا کمتر میفهموندی خیلی خوب میشه خدا نگهبان براتان گپ نیست میرود شریفов من همین تمای امریکا گپ زدن دا کردم سوال جواب درباره امریکا بدرود در جان تماشا کن انشالله سوال خود در جواب میگیری اگر سوال خود در جواب نگرفتی با علاقه در برو بنویس انشالله که جواب میتونم سوال خود در سوال تنده ایسوری سوال تنده من نمیتونم جواب داد ساندرو رحمت کشیموده برای کو زنده باشی ساندرو محمد سلام علیکم اکا خودت کوکنی رفت اگه محمد جان من 10 سال همینجا دارم کار میکنم میخونم همینجا در اوجه حیات شدگی مقصد دیگه همی امریکا بیای 2 سال بستی بعدی که 2 سال ایستادی امریکا میقپد رنگ که یخی رودن زن شگرین دوست میدوره ای زنش جدا شدن نمیتونه یخی رودن عروس شگرین دوست میدوره ای عروس جدا شدن نمیتونه مقصد نغز بینی ای کن میگن или одама намехоҳам одам тоҷик мардум занша сар бута ин мисол овардастам мисол чизи серьёзне ку америка любой тоҷик ки америка меояд бародар 2 сол места америка ку шаташапшка намерава то документша нагина намерава бе документ намерава ки дига ҳаёт омада наметуна наву дари девонашам медивона документша мегира баъд мерава меояд ки и америка гарени меқапад ранги мақсади гап америка ҷидо шидан вақте ки 2 сол мести америка ҷидо шидан гарени қине бародарҷон сиёвуш мақсад темае гуфтам ки занша дӯст медора исуса дар ислом ҷидо шидан мумкин нестай инҷа як матали американский англисӣ мегӯяд ки it's very hard to get divorce from America it's very hard to get divorce from New York City американсон хеле мегӯяд ки once you live in America it's very hard to get divorce خیلی جدا شدن امریکا سر دادن امریکا اگر قیمه اگر 2 سال بستی سیاوش سلام دایرکت در جواب تیاکا سیاوش خیلی انسان در فیروز شد هایچی لایک بونده کلاس بونده رستم درویشов ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату шеҳбача сози хуби я респект аз ёлон барад алло нигаҳбонат бошад рустамҷон гап неста шери на зинда бошӣ раҳмат барои суханҳои хуб салом ба бачаҳои ёлон қарбонов ю салом алейкум брат пачаш сделай видео саломат бошӣ сердечко рой карда мега пачаши видео сделай гап нестай Қурбонов иншолло ки раҳмат барои дастгиритон видео мекунем ай спас тез анушервон 4445 салом алейкум ака ва алейкум ассалом эсен ака ва алейкум ассалом баротов салом акаҷон сӯзани хубен ман ака донишҷӯи хитой ҳастам метавонам ранги турист биё америка вақте ки ту донишҷӯӣ дар хитой қинай ту дар ранги турист омадан ту лучи студентский бикр биё муҳаммад ассалому алейкум ва алейкум ассалом муҳаммадҷон ака блогери як мешай муваффақият файзиев ака блогери як мешай муваффақият гап нестай файзиев иҷом сирх гап нест бача мо ҳам ба дастгирии шумо моро мотиватсия метаҳем ки иншоалло барои наби суханҳои хубтон бо мо ҳам хеле ай паси кормон мешавем видеоҳои беҳтар мекунем зудтар мекунем комрон 0990 салом алейкум ака эмирали I want to come to New York how do you advise мега ки ман мефорам Нью Йорк биём чӣ маслиҳатам метӣ комрон гап неста ина яхе бачаҳои тоҷик ман ҳамият метавам бисёрш қатима англисӣ гап мезанам англисӣ менависонам I wish you good luck my brother and I advise you to come to New York it's a good city big city it's beautiful I make a dua inshallah for you короче як приколча нақл мекунам вақтое ки мо дар клуб будем хайр вақтое пеш дар мактаб намехондем уча меомам хона бача
روسی را یاد بگیر، روز شنبه دارم روسی گپ میزنم. بعد رفتیم شنبه در وجه اما انگلیسی در گذشته این پریکوله برادر. خدیرов 65 سلام علیکم اکرمی علی و علیکم السلام خدیرov. سنت 33 32 اکا همین خطی آدما وقتی که گپ میزنن هوای در تگش переводча нависем ба тоҷикӣ ба русия додарҷон синаҷон гап нестааст пас мекунем кӯшиш мекунем ки переводча ба тоҷикӣ ба русӣ бинависем ин нашоти видеои ман гуфтестаи пранко мақсад ман шароити надорам ки ура монтаж кунам чӣ хеле шароит надорам аммо support мегӯянд американсо намҷа ҷурӯи американис дорум иш пранк мекунам ис русо иши шаяд дигар шаёрдан мекунам ёре мехонад ягон темада ана тоҷикои мо иҷа дар мақсад ҳамун системаи бачаҳое ки ман ҳамин видеокунира пранкунира нағз мебинам чӣ хеле ки 10 сол 15 сол мешава не ки ҳамун ҷурӯи ма ки қатъи ман мегарданд ё видеора нағз намебинам видеокунира ягон чи мара падешана мекунад темада бародарои ҳақиқата бо махтум дарушон мегӯм фирӯз тага салом алейкум гандаи бад гапу чапат махкул шид знаменитый пранкер мешавад фромӯшмон накунӣ. фирӯз зинда бошӣ бачаё ча фромӯшто намекунам гап нест. алиҷон салом алейкум сози хуби ака ва алейкум ассалом алиҷон алҳамдулилло созим хубм просто ватан берунам ғарибам дар ҳаққи ҳама шумо ғариб бачаҳо ман дуо мекунам шумо дар ҳаққи ман дуо кунед. як хеле одамҳо суханои хуб мезананд беҳад хандам мегирад дар чеҳрам ханда пайдо мешавад. ин ҳами шумо ҷурӯи маем бародаро ин ҳами телефон ҳами смсҳо ҳами камера ҷурӯи маем зинда бошед. версачи салом алейкум ака чӣ гап шид грехти дар таи видео нависонед чӣ гап шид грехти як тема буд аммо набондам видеора бачаҳо ча тамошо кунед. гап нест ака айка ҷои хе одаморо ба қад мекунӣ ака михели тоҷикоро биё ака интервюшон биги парто короче гап нест ҳам тоҷикои знаменити ягон чи қайбон мехӯем исумо бародарон чадиқат сёмка крисуска ста интервюшон биги иншолло оли мақсад падешка пайдо шава оста оста мекунем ҳама кора мекунем. садилоев фрай зинда бошӣ сағираи кулоб фрай нависонда зинда бошӣ гап нестай зинда бошӣ акаи кулобиё дар ин гап туурия сағира гуфта як уважение ҳичи гап нест мо кулобием фахр мекунем тоҷикем дар замини мусулмонон таваллуд шудем падар модармон тоҷикон ба худо шерои на ман шуморо гарем ҳурмат мекунам дӯстон медорам барое ки ғарибачаро мефаҳмам манам ягон 6 моҳ неста ки ғарибам 10 сол шид ғарибам ай ватандор ёд мекунам ватана суҳбатҳои шуморо ёд мекунам. акай миралӣ бунёд каримов акай миралӣ ватсап надорӣ чӣ хел америка равем мешава ассалому алейкум сози ака ватсап дорӣ короче бунёд нависонда ки ака ватсап надорӣ чӣ хел америка равем мешава бародаро як гапи дигар гуфтаниям дар ҳамин пауза чашм мекунем бо саволои дигар одаморо мехонем. мақсади гап америка бихезем биёем кӯшиш кунем марди ки дар хона мешинад дам мегирад мисол ай хона наимрӯ ягон корш буд намешавад худованд гуфта аз шумо ҳаракат айма баракат худованд ҳар бандаша ризқ баракат шавмета. мақсади гап натарсем увереншен дар зиндагиятон забона медонум забона намедонум ин чизо ролабозӣ намекунад та бидиродан ҳам пасҳо соҳаи тоҷикистон тоҷикӣ гап запроса фикрои хитарам хеле хушрӯ буфаҳмон намо одам тра мефаҳман хеле ман уверен гап задистам ки тра виза метам ман тра ҳам савети бародарӣ додистам тра виза метам майли америка наомадӣ бира турсия нарафтӣ бира хитой хай хитой не нареноли хитой хай хитой не ягон мамлакати дигар бира малайзия индия любой ҷоро бигардем парай кор дар тамом